аз замонҳои қадим қувваҳои мусаллаҳ кафили асосии истиқлолияти ҳар кишвар ва амнияти шаҳрвандони он буданд. Дипломатия ва шартномаҳои байнидавлатӣ низ омилҳои муҳими суботи байналмилалӣ мебошанд, аммо тавре аз таҷрибаҳо бармеояд, ҳангоми муноқишаҳои ҳарбӣ аксар вақт онҳо кори худро карда наметавонанд. имрӯз мо мекӯшем ба саволи кадом давлат сипоҳи пуриқтидортарин дорад посух гуфта бошем. бо нуфузтарин сомонае ки иқтидори ҳарбии кишварҳои ҷаҳонро муқоиса мекунад, Global Firepower тадқиқотҳои худро дар соли 2019 ҷамъбаст кард ва рӯйхати 10 артиши беҳтарини ҷаҳонро нашр намуд. ҳангоми тартиб додани рӯйхати худ, ин сомона миқдори қувваҳои мусаллаҳ, базаи техникии онҳо, рушди комплекси ҳарбӣ саноатӣ, анъанаҳои артиш, инчунин сатҳи маблағгузориро ба назар гирифтааст. аммо зимни тартиб додани рейтинги мазкур омили мавҷудияти силоҳи ҳастаӣ ба эътибор гирифта нашудааст. рейтинги 10 лашкари пуриқтидортарини сайёраро Бундесвери Олмон мекушояд. қувваҳои мусаллаҳи Бундесвер 186 000 нафар буда, артиши Олмон комилан касбӣ аст. буҷаи низомии кишвар 50 миллиард долларро ташкил медиҳад. артиши Олмон хело баландихтисос буда, бо яроқҳои навтарин муҷаҳҳаз шудааст. қатъи назар аз ин, сиёсати хориҷии кишвари мазкур ором буда, он ба кишварҳои дигар дахолат намекунад. айни замон яке аз фаъолтарин бозигарони сиёсиву ҳарбӣ дар шарқи наздик кишвари Туркия аст. табиист барои ин қувваи ҳарбии бузург дар кор. ҳарчанд Туркия шомили НАТОст, лек бо кишварҳои дигари ин паймони ҳарбӣ масъалаҳои ҳалношуда дорад, аз ҷумла бо Юнон ва курдҳо. ҳодисаҳои соли 2019 нишон доданд, ки дар сурати муташаннид шудани авзо, амрикоиҳо омода нестанд то ба ҳампаймонҳои худ кӯмак кунанд. аз ин рӯ зарурат ба қувваи бузурги ҳарбӣ дар Туркия меафзояд. собиқ султони баҳру уқёнусҳои ҷаҳон Британияи Кабир дар рейтинги мо ҷойи 8-умро ишғол мекунад. Англия пас аз Амрико қувваи бузурги баҳрӣ дорад. киштиҳои ҳавопаймобари Малика Елизавета ва шоҳзодаи Уэлсӣ аз бартариҳои низомии ин кишвар дониста мешаванд. ҳарчанд шумораи хизматчиёни ҳарбӣ зиёд нест, вале касбияташон дар сатҳи баланд мебошад. низо бо ҳамсоя кишвари худ Кореяи Ҷанубиро маҷбур кард то қувваи бузурги ҳарбӣ созмон диҳад. ин ҷо хизмати ҳарбӣ ҳатмист. беш аз 630 000 нафар ҳоло дар хизматанд ва 5 миллион аскари эҳтиётӣ низ тайёранд ба сафи он бипайванданд. беш аз 900 ҳавопаймои ҷангӣ ва 2600 тонк дар ихтиёри онҳост. Кореяи Ҷанубӣ зиёда аз 60 сол мешавад, ки дар ҳолати ҷанг қарор дорад. байни ду Корея, Пхеньян ва Сеул то кунун сулҳ баста нашудааст. қувваҳои мусаллаҳи шимолиҳо тақрибан 1,2 миллион аскару афсарро дар бар мегирад. онҳо ҳамсояи ҷанубии худро душмани асосӣ меҳисобанду бо ҷанг таҳдид мекунанд. Кореяи Ҷанубӣ яке аз наздиктарин ва содиқтарин муттаҳидони Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар минтақа аст. аз ин рӯ амрикоиҳо Сеулро бо яроқҳои навтарин таъмин мекунанд ва кафили амнияти ин кишвар ҳам ҳастанд. 250 000 аскар, ҳазорҳо танк, 600 чархбол, 4 киштии чархболбар ва дигар таҷҳизотҳои ҷангӣ. баъд аз шикаст дар ҷанги дуюми ҷаҳон чунин менамуд, ки ҷопон таваҷҷӯҳи худро ба соҳаи ҳарбӣ гум кардааст, вале дар 10 солаи охир вазъият комилан тағйир ёфт. самурайҳо расман таоман артиш надоранд, амалан ба ном қувваҳои мудофиаи худ вазифаи онро иҷро мекунанд. рақиби асосии онҳо Чин ва Кореяи Шимолӣ мебошад. илова бар ин, ҷопониҳо то ҳол бо Русия шартномаи сулҳро имзо накардаанд. ин кишвар дорои иқтисодиёти сеюм дар ҷаҳон аст. аз ин рӯ ҷопон барои нигаҳдорӣ ва рушди артиши худ, ки базаҳои ҳарбии амрикоро дар таркиб дорад, пули калон ҷудо мекунад. дар рейтинги мо ҷойи 5-умро Фаронса, ки дорои бузургтарин қувваи ҳарбӣ дар Иттиҳоди Аврупост ишғол мекунад. буҷаи ҳарбии он баробари 64 миллиард доллар мебошад. анъанаҳои бои низомӣ, саноати ҳарбии пешрафта ва қувваҳои мусаллаҳи иборат аз 222 000 нафар. инҳо аз бартариҳои асосии фаронсавиҳо дониста мешаванд. буҷаи бузурги низомии кишвар имкон медиҳад, ки Фаронса артиши худро бо тамоми силоҳҳои зарурӣ, аз яроқҳои хурд то танкҳои пешрафта, тайёраҳо ва моҳвораҳои иктишофӣ таъмин намояд. танкҳои Леплек ва киштии тайёрабари Шарл де Голь аз таҷҳизотҳои асосии ҳарбии кишваранд. бо сабаби низои доимӣ бо Покистон, Ҳиндустон маҷбур шудааст барои соҳаи ҳарбии худ маблағҳои ҳангуфт ҷудо кунад. қисми зиёди таҷҳизоти ҳарбии худро Ҳиндустон аз Русия харидорӣ мекунад. миёни онҳо дастгоҳҳои С-300 ҷойгоҳи махсус доранд. артиши Ҳиндустон бо суръати баланд рушд дорад, аммо ин кишвари азим ва сераҳолӣ дучори мушкилиҳои зиёди иҷтимоист ва қувваҳои ҳарбии он дар ҷангҳои байналмилалӣ то кунун аз санҷиш нагузаштаанд.
бо ин ки бисёре аз маълумотҳо дар бораи артиши хитои махфис сегонаи бузургтарин артишҳои ҷаҳонро чин оғоз мебахшад. шумораи умумии қувваҳои мусаллаҳи он 2,3 миллион нафар буда буҷаи соҳаи низомияш 250 миллиард долларро ташкил медиҳад. давоми 10 соли охир он 80% афзоиш ёфт. чин саъй мекунад ки пас аз амрико дуввумин қудрати ҷаҳонӣ шавад ва инро бидуни қувваҳои мусаллаҳи пуриқтидор иҷро кардан ғайриимкон аст. имрӯзҳо артиши озодибахши чин дорои беш аз 9200 танк, 2860 ҳавопаймо, 67 киштии зериобӣ, теъдоди зиёди ҳавопаймоҳои ҷангӣ ва якчанд системаҳои мушакии ракетавианд. ҳарчанд аз ҷиҳати шумораи ҳайати шахсӣ артиши Русия аз Амрико, Чин, Ҳиндустон ва Кореяи Шимолӣ қафо мемонад, лекин ба ҷиҳати таҷриба, иштирок дар ҷангҳо ва таъминот бо таҷҳизот он бартарӣ дорад. тибқи нишондодҳои оморӣ, Русия беш аз 21 000 танк, чархболҳову тайёраҳои ҷангии бешумор, 56 киштии зериобӣ дорад. аз ҳисоби фурӯши яроқу аслиҳа русҳо дар ҷои дуюманд. баъд аз амалиётҳои ҳарбӣ бо муваффақона дар Сурия, талабгорони аслиҳаву техникаи Русия дар бозори низомӣ ба маротиб афзуд. баъд аз ғалаба дар ҷанги сард, пеши роҳи амрикоро дар самти густариш бахшидани иқтидори низомияш чизе боз дошта наметавонист. онҳо ду роҳ доштанд: коҳиши иқтидори ҳарбӣ ё мавзеъҳои навро ба зери итоати худ даровардан. онҳо роҳи дуюмро интихоб карданд. имрӯз онҳо дар 74 кишвари рӯи дунё 730 базаи ҳарбӣ ва 11 киштии ҳавопаймобари муосир, ҳазорҳо чархболу тайёраҳои низомӣ доранд. буҷаи ҳарбии кишвар 649 миллиард долларро ташкил медиҳад. амрико ба империяи бузургу полиси байналмилалии ҷаҳонӣ табдил ёфт. мақсад аз он нигоҳ доштани нуфузи худ дар ҷаҳон аст, ки дар ин амр артиш нақши меҳварӣ дорад. агар буҷаи ҳарбии амрикоро бо кишварҳои дигар аз ҷумла Хитой муқоиса кунем, пас фарқияти чашмрас дида мешавад. зеро дар ояндаи наздик аз нигоҳи иқтидори ҳарбӣ ягон кишвар имкони ба амрико баробар шуданро надорад.